президенти Радиои Аврупои Озод Радиои Озодӣ Ҷейми Флай ба хабарнигорон гуфт, ки хадамоти Радиои Озодӣ дар баробари нобоварӣ ба омори расмӣ рӯйхати мустақили қурбониёни covid-19-ро дар кишварашон таҳия мекунад. мақомоти Тоҷикистон тақрибан як моҳ тавсияҳои Созмони ҷаҳонии тандурустиро нодида гирифта мавҷудияти коронавирусро рад карданд. вазорати тандурустӣ танҳо 30 апрел хабар дод, ки коронавируси нав ба 15 нафар сироят кардааст. ба қавли ӯ, бахши тоҷикии Радиои Озодӣ омори расмии қурбониёни бемории ҳамагирро таҳқиқ мекунад. мақомот аз 30 апрел то 15 май дар бораи марги 33 нафар хабар доданд, дар ҳоле ки дар ин муддат танҳо дар оромгоҳҳои Душанбе 50 қабри нав пайдо шуда буд, гуфт президенти медиаташкилот. ба гуфтаи Ҷейми Флай, пас аз нашри Радиои Озодӣ, мақомоти ҷумҳурӣ дастрасии хабарнигорон ва ба навор гирифтанро дар ҷойҳои дафн манъ карданд. ин қабристон мегӯянд, ки аз 1 май сар карда то имрӯз ҳудуди 40 қабр дар инҷо кандаву вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон додани 8 аккредитатсияро ба хабарнигорони Радиои Озодӣ ба таъхир гузошт ва онҳо дигар ба кори худ идома дода наметавонанд. ғайр аз ин, Ҷейми Флай қайд кард, ки шабу рӯз саҳифаҳои таблиғгарӣ рӯ ба ҳукумат бо нашри аксҳои сохта ва суханҳои тавҳиномез дар фейсбук ба кормандони бахши тоҷикии Радиои Озодӣ ҳамла мекунанд.